салом. Духтурҷон, Хоб. бемори палатаи рақами 7 аҳволаш дақиқа ба дақиқа бад шуда истодааст. ҳой, шумо чанд муддат аст ки инҷо кор мекунед? 1 моҳ. 1 моҳ. Наход ҳамшираи Шафқат ҳамин хел ноумедона гап занад. Духтурҷон, бояд чӣ хел гап зана? шумо ҳамшираи Шафқат ку. Бояд гӯед ки духтурҷон бемори палатаи рақами 7 хаёл карда истодааст ки вазъи саломатиаш безеб шуда истодааст. Хаёл мекунад. Майлаш. ноумед нашавед, равед. Духтурҷон, бемори палатаи 7 хаёл карда истодааст ки мурда истодааст. Мурдгу? алло, Фузай? Лаба. Чхели? Мешасо. Бахеҷа биёяд шиншонтонта? Ҳам корхона дарем? Тинҷа? Тинҷи, биёяҷа. Майли. биё. Фузай биё. Кунёд маълум айда ки Фузай. Бача. Оха ҳама дар ҳами интернет навигариё кардиса мешини гӯшодақа хоб. дафташ ки интернет ҳай. Бочо ка? Ака диная ҳодиса шид истироҳат кардам ака. Ҳодиса шид истироҳат кардӣ? Чӣ гап шид? Свето мурд. Воҳ, боя акай светои шумо мемурад ту истироҳат мекунӣ. Воля бача гӯши чӣ ши? Ай? Свето мурд. Аҳа. Вайфай мурд. Вайфай свет катия? Охи свет катия вайфай мурд. ин ка телефон катия ҳамин хел бозӣ кам бугӯ заряди телефонам мурд. Боча. Дигар сарам мекард ҳоли вайрон шид. Намедонам дига чикор кунам. Хестим рафтум қати хонагӯ шиштам. Чақ кам. Бахдо ака ганда инсонҳои хуб будиям. Хонагиётон?